оила асоси давлат аст. чӣ тавре ки иморат аз хиштҳо бунёд меёбад, давлат ҳам аз оила ташкил мегардад. бо мақсади тақвияти мақом ва нақши оила дар ҷомеа тавассути роҳҳои баланд бардоштани масъулияти оила дар таҳкими фарҳанги оиладорӣ ҳамчун арзиши муҳими иҷтимоӣ фарҳангӣ нигоҳдорондаи анъанаҳои миллӣ маънавӣ ва ахлоқӣ дар муносибатҳои оилавӣ боло бурдани маърифати ҳуқуқӣ шаҳрвандӣ ва рӯзгордории оилаҳо коҳиш додани шумораи бекоршавии акти никоҳ ва бесаробонмондаи фарзандон баланд бардоштани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона ва ҳидояти онҳо ба нигоҳубин ва парастории волидайн дар тарабхонаи дӯстӣ озмуни шаҳрии олии намунавӣ бо иштироки оилаҳои намунавии шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор шуд. дар ин озмун оилаҳои Расуловҳо аз маҳаллаи Азизобод, оилаи Бобоев Фаслиддин аз ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, оилаи Азизмуродова аз маҳаллаи Рӯдакӣ, оилаи Бобобековҳо аз маҳаллаи Шодиёна, оилаи Бобоевҳо аз маҳаллаи Даҳсолагии Истиқлолият, оилаи Зокиров Ҳазратқул аз ҷамоати деҳоти Амондара, деҳаи Равод, оилаи Юсупов Муродқул аз ҷамоати деҳоти Моғиён, оилаи Сафиев Асатуллоҳ аз ҷамоати деҳоти Ёре, оилаи Раҷабов Абдуғаффор аз ҷамоати деҳоти Косатарош, оилаи Ахмедова Насиба аз ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, оилаи Бобоев Додоҷон аз маҳаллаи Зардолузор, оилаи Ашурова Барно аз маҳаллаи Боймурод Холмуродов, оилаи Ҷӯраев Нарзулло аз маҳаллаи Шафтулузор ва аз ҷамоати деҳоти Хурмӣ оилаи Қодиров Абдунақиб иштирок намуданд. мудири шӯъбаи кор бо занон ва олии назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Ҳамзира Замон ва чорабинии имрӯзаро ифтитоҳ намуд. сипас ҳайати ҳакамон аз оилаҳои намунавӣ дидан намуданд. дар бораи рӯзгори ширини худ маълумот доданд. ман ифтихор дорам ки бо чунин муаллимае ки имрӯз ҷамъияти Панҷакент мешиносад оиладор ҳастам ва агар каме ба таърихи оилавии мо назар афканем, соли 77 вақт аз оне ки ман донишгоҳи миллии Тоҷикистон яъне университетро хатм карда ба Панҷакент омадам, Шодравон Розиқот Дуринисо маро ба комитети комсомол ба кор даъват карданд ва боз ҳам гуфтанд ки як ҷавоне ки мисли шумо факултети шарқшиносиро том карда омадааст, дар омӯзишгоҳи омӯзгорӣ ҷои холӣ ҳаст ва агар мумкин бошад шумо ба онҷо кор меравед. хуб чаро не? Комсомол ки будем ҳама вақт ба пеш рафтем ба омӯзишгоҳи омӯзгорӣ ва рӯзи дуюми кор ба хонаи муаллимон даромадам ки як муаллимаи нозании ҷавон нишаста бибинам Ашурова Барно ва аз ҳамонҷо мо шинос шудем ва то имрӯз мана шукри худованд 47-48 сол аст ки мо ҳаёти якҷоя дорем. дар ин ҳаёти якҷояи мо соҳиби 3 фарзанд, 2 писар, 1 духтар ва соҳиби 10 набира ҳастем. шукри худованд. ва ман аз он ифтихор мекунам ки мо дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол умр ба сар мебарем ва ҳамин натиҷаи истиқлолият аст ки имрӯза чорабинӣ, имрӯза манин гургул шукуфӣ ҳамаи меҳмонон натиҷаи заҳматҳои бевоситаи ҷаноби олӣ аст ва мо бояд ҳама каса ҳамаи қарорҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ, аз тарафи ҳукумати вилоят ва махсусан аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент мебарад, якдилона қабул кунем ва атрофи инҳо муттаҳид бошем ва сиёсати давлатро дастгирӣ карда онро ба пеш барем. дар хотима ба иштирокчони даври шаҳрии озмуни олии намунавӣ сипоснома ва тӯҳфаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд.
اویله اتحاد پاک و مقدس است و باید آری از همه گونه کینه و نفاق و غرض و خیانت باشد. تشکیل اویله همچنین باید در اساس مصلحت و مشورت والدان و پیوندان از روی عنعنه‌های ملی و کم خرج و با نظام صورت بگیرد. همین طور اویله اساس جامعه، تأمینگر همبستگی امروز و فردای آن، مسئول تربیت شایسته نسل نورس و سرچشمه سعادتمندی اینهاست. پدر و مادر محور عائله اند. Oy,